ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам, мухлисони гироми қадр, барномаи навбати кошона тақдиматон мегардад. имрӯз ҳам мехоҳем хотири шуморо бо як намуди нави анбои хӯрданӣ шод созем. барои ҳамин мо имрӯз ба студияи кошона Саида Бонуро таклиф намудем, то ин ки ҳунари пазандагии худро ба шумо пешкаш намояд. Саида ҷон, хуш омадед ба барномаи мо. Мо хеле хурсанд ҳастем ки хоҳиши моро рад накарда имрӯз дар барномаи кошона ҳунаратонро нишон медиҳед. бигӯед ки шумо чӣ тайёр кардани ҳастед? имрӯз мо барои тамошобинони барномаи кошона аз лимо ва каду кӯчақанди омода месозем. бинандагони гиромӣ, барномаи моро бо диққат тамошо кунед, чунки тарзи тайёр кардани шӯрини ширинивориро мо бори нахуст барои шумо пешкаш кардани ҳастем. хеле хуб, Саида Бону, ба ғайр аз намин каду ва лимӯ чиҳо кадом мавод лозим аст? ба ғайр аз лимо ва каду барои мо тухм, шакар, маводи хушбӯйкунанда, маводи кобобкунанда, ҷурғот ва орди манка лозим аст. аз чӣ сар мекунем? аз каду. хеле хуб. мо бояд пӯсташро тоза кунем. чиқадар бонувони тоҷики мо хеле ихтироъкор мешаванд, ба хотири орузодани дастархон чиқадар заҳмат мекашанд, интор не? албатта. Саида Бону, шумо дар яке аз барномаҳои мо иштирок карда будед, як намуд самбусаи алафилро ки на ҳама кас тарзи тайёр кардани онро медонист, тайёр карда будед. имрӯз ҳам ина бинед, он чизе ки шумо ҳоло тайёр карда истодаед, маводаш кам дар хонаи ҳама ҳаст. бале, камхарҷ аст ва тез тайёру ва хушхӯр ба фикрам. албатта. ва танҳо мо анамин таҳиягарони барнома кӯшиш мекунем ки бинандагони гиромӣ барои шумо як таом, ширинивориҳо, хӯришҳоро пешкаш кунем ки хеле дастрас асту, тез тайёр карда мешаваду ва хеле хушхӯр ҳам мешавад. албатта. баъди каду акнун лиморо аз тароша мегузорем. инро ҳам аз дандончаҳои калон. албатта. ҳар як кадбону як таом ё ширинивори ё хӯрише ки дорад, дар ҳамин хазинаи худаш маҳфуз аст. танҳо ба хотири ҳамон меҳмонҳои дӯстдошта ё ман меҳмонҳои қадрдони худ тайёр мекунад. валекин на ба ҳама мегӯяд. масалан шумо бошед имрӯз он чизе ки дар ҳамон ваи шумо маҳфуз буд, шумо имрӯз барои хотири ҳамон бинандаҳо нишон дода истодаед. чунки занҳои тоҷик қариб ҳама серфарзанд ҳастанд. ба хотири ҳамин ин чи ба кӯдакон низ писанд меояд. ёдовар бояд шуд ки танҳо пӯсти лиморо мо бояд гузаронем. худи лимо ҳоли истифода мебарем дар баъди пухтани кӯчақанд, баъд ба мо лозим мешавад. ана акнун ба мо ҷурғот лозим. ана акнун
با کدو و لیمو جرغود رو همراه میکنیم. اینجا ما ارد رو استفاده نمیبریم؟ نه، ارد ما استفاده نمیبریم. انا جرغود رو استفاده بردیم. اکنون مواد کوبک کننده. همه اون رو. انا اکنون مواد خوشبو کننده. من خمیرش از کدو. اساساً کدو. بله، کدو. انا اکنون این رو آمیخته میکنیم. پورا آمیخته میکنیم. بعد آمیخته شدن کدو، لیمو، مواد خوشبو کننده، مواد کوبک کننده و جرغود آمیخته کردیم. انا اکنون سپس تخم رو دو دانه تخم استفاده میبریم. تخم رو همراه میکنیم. انا بعد تخم روغن رو روغنی رستنی. اینجا چند قاشق از روی دید؟ شاید 8 قاشق کلان باشه. شکر. اینجا شکر چند قدر؟ اینجا شکر تقریبا شاید از نیم استکان زیادتر باشه. فکرم یک استکان اینجا. ببین چی میکنی؟ انا دیدید یک استکان دارم. همین یک استکان رو استفاده میبرم. یک استکان. اینجا میکسر رو استفاده نمیبریم؟ نه. پورا آمیخته میکنیم. پورا آمیخته میکنیم البته. انا بعد آمیخته شدنش ما از اردی مانکا استفاده میبریم. یعنی مانه کروپا. این به جای ارد استفاده برده میشه. اینم چند قدر؟ اینم یک استکان. یعنی 200 گرم. خیلی ریختن در پرست. کم ریختن لازم است. با قلابی مخصوص گرفتن در پرست یا با همین لالی تفتون گذاری میشه؟ اگر قلابی مخصوص نداشته باشه خانه باید میشود در تفتون لالی تفتون بزنیم. آمیخته میکنیم؟ البته آمیخته میکنیم و میگذاریم یک 10 minut بکنیم؟ 10 دقیقه پس آماده میشود. میمونیم که باید دم گیرد تو اینکه حجم باید کم زیاد شود. بله. انا 10 دقیقه گذشت. پیشکی روغن کردیم تو خمیر نچسبد. اکنون خالی میکنیم به همین قالب. می‌ریزیم به قالب. سپس اون رو به تفتون میگذاریم. در طول چند دقیقه سیده جون 15-20 دقیقه تیار میشه. یک 150 اکنون لیمو رو پوره تازه میکنیم. چون که سفیدی لیمو وقتی ما قیام تیار میکنیم تلخ میباید. به خاطر آنکه تلخ نباید ما باید پوره پوستی آن رو تازه نماییم تا محلولی که ما با بالای کلچه قند تیار میکنیم تلخ نباید. ما از لیمو محلول تیار میکنیم؟ البته. اگر در خاطر داشته باشید در اولی برنامه شما از من پرسیدید که باقی مانده لیمو در لازم است. چی لازم است؟ لیمو خودش رو استفاده میبریم یا افشرده‌اش؟ افشرده‌اش رو استفاده میبریم. افشرده‌اش رو. برای افشرده‌اش زود برآمدنش ما با کارت اون رو انا همین خیر آماده میکنیم. انا این هم آماده شد. 20 دقیقه هم سپری شد. تیار شده؟ حالا تیار نشده است. برای چی؟ ما باید با لیمو کار کنیم. البته. ولی قیام تیار کنیم. قیام باید تیار کنیم. با آب گرم 4 قاشق شکر اضافه میکنیم. پورا آمیخته میکنیم.
агар шакараш зиёд бошадам ба фикрам бад не. бад не. Барои он ки ба даруни ин маҳл мо лимо афшурдаи лимо ки меандозим зарар намекунад. Анакун афшурдаи лимо афшурдааша ранги қандо бо афшурдаи лимои шуда. маҳлуле ки аз лимо омехта кардем тайёр шуд ва инро мо бо ҳамин гармияш ба болои пирог мерезем. То ин ки пирог ҷапида гирад ба худаша? албатта. ин ҳамчун қандоб бо лимо бо афшурдаи лимо барои хушк нашуданашаш барои хушк нашуданаш барои таъмаш таъмаш бисёр хубтар мешавад мулоим мешавад бениҳоят бомазза мешавад. омода шуд. мо инро дар аввал гуфтем ки кулчақанд баъд гуфтем ки пирог валекин ин пирог ҳам гуфта метавонем ҳам кулчақанд ҳам гуфта метавонем чунки дар инҷо мо ҳам тухм ҳам шакар ва ҳам чиро ва ҷои ҷурғот ҳам манкаро истифода бурдем ва дар ин фурсати кӯтоҳ тайёр кардем. бинандагони гиромӣ агар шумо барномаи моро бо диққат тамошо карда бошед ҳатман шумо метавонед дар хона чунин пирогро тайёр намудҳои гуногуни буридан ҳаст. ҳар як зан ба шавқу завқи худ. маълум нест ки инҷо мо кадуро истифода бурдем. бале агар хушрӯ аҳамият дем на он қадар маълум аст ки дар инҷо каду ҳаст. ҳатто гуфтан мумкин аст ки умуман маълум нест. мо инро то бе орд пухтем ба ҷои орд бо маннаи крупа тайёр кардем. бинандагони гиромӣ офарин саидаҷон дастатон дардро набинад ва мо бениҳоят хурсанд ҳастем ки имрӯз шумо дар барномаи мо иштирок кардед ҳунаратонро ба мухлисони мо пешкаш кардед. аз ин ҳам мухлисон ва ҳам мо таҳиягарони барнома як суде барои худ гирифтем чунки тарзи тайёр кардани чунин ширинивориро мо бори нахуст дар барнома ба мухлисон пешкаш карда истодаем. ташаккури зиёд ва боварӣ дорем ки боз бо шумо дар ин барнома вомехӯрем ва аз ҳунаратон мухлисонро шод хоҳем кард. албатта ман боварӣ дорам ки он шириниворе ки имрӯз шумо тайёр кардед ҳатман мухлисони мо тайёр мекунанд чунки барои тайёр кардани чунин пирог камакак бӯи каду ҳаст. бӯйш аз каду бояш ҳаст таъмаш бениҳоят хуб. бинандагони гиромӣ агар хоҳед ки ба гуфтаҳои ман боварӣ ҳосил кунед ҳатман чунин пирогро дар хона тайёр кунед. таъмаш бениҳоят хуб. маводаш ҳам хеле кам аст. каду лиму шакар ба ҷои орд манка тухм ҷурғот ва равған маводи ковокунанда ва маводи хушбукунанда ки дар ҳамаи хонаҳо имрӯз пайдо кардан мумкин аст. ташаккур. бинандагони гиромӣ дар ҳамин ҷо ба барнома хотима мебахшем. аз номи шумо мухлисони гиромии қадр аз номи таҳиягарони барнома ба саида боно миннатдорӣ баён мекунам. ташаккури зиёд. имрӯз рости гап ҳарчанд дар шабакаҳои иҷтимоӣ тамоми намудҳои хӯрокро ёфтан мумкин аст ё хӯриш ё кулчақанд аммо барномаи кошона солҳои зиёд аст ки ба дили мухлисон ба дили занҳо ба дили кадбонуҳо бештар роҳ ёфтааст ва ман худ мухлиси барномаи шумо ҳастам. ташаккур. мо ҳам ба хотири шумо барин мухлисон ва тамоми онҳое ки ҳоло барномаи моро тамошо мекунанд кӯшиш мекунем ки барномаҳои худро рангину ҷолиб таҳия ва пешкаш кунем. саломат бошед. бинандагони гиромӣ ин буд барномаи навбатии кошона. ҳафтаи оянда дар ана ҳамин вақт соат мо таҳиягарони барнома ҳамаи шумоёнро интизор ҳастем. хуш бошед.